уборкаро сар кардем бачам? ҳа, манам шуморо ёрдам метавонам. Не, шумо дам бигирен. ой, чӣ ба дам мегирифтам? Тезтар мекунем корора. келин, латтаро биги биё. ҳозир ихдам мешакам. уф, сар шид. уф, и хокчанга бимурд яне. ё хокчанга мегдам. Мегӯ дар ин хона одами зинда зиндагӣ намекунад. Вой, мурд янка, ҳой мурд. ё одам наштам, одам наштам ё. Онада келина духтара и чанги болои раби. Мембран ё тортанака бигиран я хокчанга бигиран духта наштда бун ба ҳарди. Вой, шарманда вой. Нига, иҷа чанд рӯза нӯшакида, ҳа? И чанга би, чанги болои раби. духта наштда бун бай аҳволатро ҳеч кана мегирем, мара била. обо, и халаденика би, ираби, ё мегӯй кайҳои мурҷан дар ин хона одам зиндагӣ намекунад. Вай аҳвол шукум фагаша